салом дӯстони азиз, дар навори имрӯза мехоҳам барои шумо омода намудани як намуд мидови бениҳоят бомаззаи мулоим ва бо рецепти навро пешниҳоди шумо карда бошам. Чӣ тавре дидед? Дар аввал 5 қошуқи калон асалро дар оташ об мекунем, баъдан як қошуқча сода ҳамроҳ карда то анамин гуна ранг шуданаш, яъне мекобем. Ва 6 дона тухми дигарро бо каме намаку 1 стакан дигар шакар бо миксер хуб лад мезанем. Баъдан 150 мл равғани растанӣ ҳамроҳ карда ва 300-350 грамм ордро низ ҳамроҳ мекунему бо миксер ҳамаша хуб лад мезанем. Анамин гуна теста омода мешавад ва мегузорем дар тафдон ба муддати 8-9 дақиқа, яъне коржои мо сурх шуда мепазад. ва барои кремаш дӯстони азиз 200 грамм сливочное маслои дар ҳарорати хонабударо бо миксер лад мезанем. Баъдан заварнои кремро ҳамроҳ карда боз дар ин ҷо ма сливкаи дуканат, яъне 26%-ро бо миксер лад задаму ва ҳамаи анаму сливочное масло, заварнои крема ҳамаша хуб омехта кардем. Бинед чӣ гуна як креми бениҳоят бомазза ва сафеди хушрӯй яъне тайёр шуд. Корж бошад дӯстони азиз 3 коржи калон омода шуд ва ба 2 қисми ҷудо кардам. Дар умум 6 корж шуд ва анамин гуна болои ҳам монда крем мемолем ва барои ороишаш бошад аз яъне коржои худаш анамин гуна ороиш додам ва бозам шоколади обшуда дар болояш рехтам. Мегузорем 1-2 соат дар ҷои хунук ва як торти бениҳоят бомазза омода мешавад. Бо ишҷӯ бошед дӯстони азиз.